дар рӯзи якуми мусобиқаи Гран-при Португалия оид ба ҷудо Тоҷикистонро як нафар Обид Ҷебов дар вазни 66 килограмм намояндагӣ кард. Обид Ҷебов дар даври аввал намояндаи Португалия Нуно Мартинсро шикаст дод. Ӯ аз аввали сабқат афзалӣ нишон дода, дар як имконияти мусоид тавонист ҳарифи худро дар ҳолати осайкомӣ нигоҳ дошта имтиёзи иппон ба даст орад ва ба даври дуюм рохат гирад. Дар даври дуюм ҳарифи ҷудокори тоҷик варзишгари таҷрибадори испанӣ Альберто Гальтеро Мартин, ки 2 нишони тиллои Гран-при ва 1 тиллои Гранд-слам дорад, ба ҳисоб мерафт. Рақобати онҳо маҷрои тезу тунд касб карда то голден скор тӯл кашид. Талошҳои зиёди Ҷебов самар оварду ҳарифи худро бо имтиёзи ва зарри мағлуб намуда ба даври баъдӣ баромад. ҳарифи навбатии Обид Ҷебов паҳлавони туркман Сардор Раҳимов буд. Як ва зарри тақдири ин рақобатро ҳал кард. Обид имкониятҳои зиёди ба тахтапушт задани рақиби худро дошт, вале мутаассифона онҳоро то охир иҷро карда натавонист ва Сардор Раҳимов бо дарёфти як ва зарри зафар ёфту роҳи худро ба даври баъдӣ ҳамвор кард. Барои Обид Ҷебов бошад Гран-при Португалия дар ҳамин ҷо хотима ёфт.